ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол барои татаме мебароянд. Яке намояндагӣ мекунад, ҳар ду паҳлавонон намояндагӣ мекунанд дастаи шаҳри Душанберо ва либосҳои сурх бавар кардааст Раҳимов Нисориддин, ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст, ва ҳарифи ӯ Ҷамшед Шарипов, паҳлавоне ки ҳарифи Нисориддин Раҳимов аст, либосҳои кабуд бавар кардааст ва барои ишғол намудани ҷои сеюм ва барои мавқеи сеюмро касб кардан барои медали биринҷи ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Ҷамшед Шарипов, чӣ тавре қайд кардем, донишҷӯи донишкадаи тарбияти ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов мебошад, ки хеле хуб дурахшида буд имрӯз, хеле гӯштини хуб гирифт ва дар ин марҳила бо ҳарифаш Нисориддин Раҳимов сабқатро шурӯъ кард ва як партофт аз ҷониби Ҷамшед Шарипов буд ва ҳариф худро канор мегирад ва дарҳол довари марказ ду имтиёзро нишон медиҳад барои Ҷамшед Шарипов. ва хеле дилпурона гӯштин мегирад ва довари марказ сабқатро дарҳол боз медорад. ва бори дигар Нисориддин Раҳимов хост пои ҳарифро дорад, вале боз як ҳолати хатарнок барои Нисориддин ва Ҷамшед Шарипов гаштаю баргашта дасту пои ҳарифро медорад. ва дубора ҳарду паҳлавонон аз ҷой бармехезанд ва сабқатро идома медиҳанд. ва бори дигар Ҷамшед Шарипов бо қаду қомати андак аз ҳариф пастараш гӯштин мегирад бо Нисориддин Раҳимов. ва бори дигар хост партофт кунад Ҷамшед Шарипов ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои Нисориддин Раҳимов ва ду имтиёзи дигарро ин партофт ба бор овард. ва бори дигар худро дифоъ мекунад Нисориддин Раҳимов ва 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва баъд аз чанд сония ва сонияҳо пушти сар мешаванд ва паҳлавонон дубора ҳарду ба ҳам меоянд. бори дигар Ҷамшед Шарипов
хост пои ҳарифро дорад ва ба ин имкон намедиҳад Нисориддин Раимов. имтиёзҳо ҳисоб 6-0 аст ва як партофти дигар буд аз ҷониби Нисориддин Раимов ки инро довари марказ 2 имтиёз бовгузорӣ мекунад. ва бори дигар Ҷамшед хеле мустаҳкам мегирад камари ҳарифро ва мехоҳад гаштаю баргашта ва замин тоб диҳад ва ба ин ҳолат тоб намеорад Нисориддин Раимов. ва ҳамин тавр Ҷамшед Шарипов медали биринҷии ин мусобиқотро насиби хеш кард. Табрику аҳсанаш мегӯем. хело ҳам як гӯштини хуб гирифт. ана ҳамон лаҳзаҳое ки Ҷамшед Шарипов гаштаю баргашта дар иҷрои усул буд ва гаштаю баргашта дар ҳаракат буд ва ин ҳарифи хешро шикаст дод ва соҳиби медали биринҷии ин мусобиқот гардид. ва ду паҳлавони дигаре ки барои ишғол намудани мавқеи сеюм ба ҳам қуввозмоӣ мекунанд ва либосҳои сурх ба бар кардааст. Меҳроб Асоев ва ҳарифи ӯ Аҳрор Ярмуҳаммадов, паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст. ҳар ду паҳлавонон намояндагӣ мекунанд дастаи душанберо ва дарҳол довари марказ ва Меҳроб Асоев 2 имтиёз нишон медиҳад ва сабқат идома меёбад. ҳисоб 2-0 аст ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад Аҳрор Ярмуҳаммадов ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои Меҳроб Асоев, вале ин ҳолат аз ин ҳолат ба осонӣ мебарояд Меҳроб Асоев ва ин партофт аз ҷониби Аҳрор Ярмуҳаммадов буд ки инро 4 имтиёз нишон дод довари марказ ва як ҳолати дигар ва гаштаю баргашта ҳар ду паҳлавонон дар ҳаракат ҳастанд, дар иҷрои усул ҳастанд. ва бо имтиёзи 4-2 Аҳрор Ярмуҳаммадов пештафт меистад. ва ҳарду даст ба даст мегарданд ва даст ба камари ҳамдигар мебинанд ва
مهراب اسایف بار دیگر میخواد. یک پرتافتی خیلی هم جذاب و سری وقتی بود از جانب احرار یارمحمدов که این را داوری مرکز 4 امتیاز بهاگذاری کرد و اینچنین حریف را در زمین می‌دارد. و پیروزی نصیب احرار یارمحمدов می‌گردد. تبریک و احسانش می‌گوییم. لحظه هایی که احرار یارمحمدیف حریف را پرتافت کرد و مدال برنجی این مسابقات را نصیب خویش کرد. بیست سال دارد و حریفش عبدالمجید کودیف پهلوان 22 ساله شهر دوشنبه که هر دو پهلوانان با اجازه داوری مرکز و داوران کنجی سبقت را شروع کردند. هر دو پهلوانان پرتجربه هستند و خیلی راههای مشکل را طی نمودند تا به این راه فینالی به این مرحله نهایی رسیدند و در این مرحله هر دو سبقت را شروع کردند و هر دو دست به دست گردیدند و در حال عبدالمجید کودیف به هجوم می‌گذارد و یک پرتافت از جانب کودیف بود که این را داوری مرکز 2 امتیاز بهاگذاری کرد و دوباره هر دو دست به دست می‌گردند و کودیف عبدالمجید خیلی خود را فعال نشان می‌دهد و بار دیگر خواست از پای حریف بگیرد ولی به این امکان نمی‌دهد. عالم جان فاتح جان عالموف بار دیگر خیلی آرامانه گوشتین میگیرد عبدالمجید کودیف و امتیازی 2-0 پیشرفت است و بار دیگر پای حریف را خیلی مستحکم میگیرد و حریف خود را در زمین دفاع میکند. و بار دیگر عبدالمجید کودیف کمر حریف را داشت و داوری مرکز 2 امتیاز دیگر هدیه نمود نشان داد برای کودیف عبدالمجید و هر پهلوانان با تجربه هستند که در این مرحله نهایی وزن زیادی 65 کیلو سبقت کرده ایستادند و یک پرتافت دیگر از جانب عبدالمجید کودیف بود که 2 امتیاز دیگر را ضم نمود. و یک حالتی خیلی هم خطرناک برای فاتح جان عالموف و گشته و برگشته عبدالمجید کودیف در حرکت است، در اجرای اصول است و یک پرتافت دیگر کرد که در اینجا عبدالمجید کودیف همون مدال زرین، مدال طلایی این مسابقات را نصیب خویش کرد. تبریک و احسانش میگویم. خیلی هم خوب درخشید، خیلی هم خوب گوشتین گرفت. احسان با چنین ورزشگرانی که با آن همان پرتافت های زیبا، با آن همان پرتافت های جالب و دیدنی که
бинандагонро як ҳаловату як ҳаловат мебаранд аз ин бинандагон ва ана ҳамон лаҳзаҳое ки имтиёзҳои заруриро ситонид абдулмаҷид кудиев. паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст қурбонбеков муборакшоҳ ва ҳарифу шарипов меҳроб, паҳлавоне ки яктаги сурх ба бар кардааст. ҳарду паҳлавонон барои аввалин медали биринҷии вазни зери 70 кило сабқадро шурӯъ карданд. 21 сол дорад меҳроб шарипов ва ҳарифи қурбонбек муборакшоҳ, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. 23 сол дорад ки ҳарду дар ҳол ба ҳуҷум мегузаранд. ва ҳарду қувваҳоро баробар нишон медиҳанд. ва як ҳолати дигар аз ҷониби муборакшоҳ қурбонбеков, хело ҳам ҳолати хатарнок барои меҳроб шарипов ва довари марказ 6 имтиёзро нишон медиҳад. гаштаю баргашта дар ҳаракат буд муборакшоҳ қурбонбеков ва 3 имтиёзи дигар нишон медиҳад ба паҳлавони дастаи душанбе меҳроб шарипов. ҳисоб ва дубора довари марказ иҷозат ба ҳарду барои гӯштин гирифтан медиҳад. ва як ҳолати хеле ҳам хуб буд барои муборакшоҳ қурбонбеков, вале шарипов меҳроб ба ин имкон намедиҳад. ҳисоб 6-4 аст. 6 имтиёзро нишон додааст довари марказ барои паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон муборакшоҳ қурбонбеков. ва бори дигар меҳроб шарипов камари ҳарифро дошт ва довари марказ сабқадро боз намуд ва дубора иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳарду варзишгар медиҳад. ва ҳамин тавр 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва баъд аз чанд лаҳза паҳлавонон бармегарданд ба гилими марказӣ. чӣ тавре дар боло қайд кардем, дар гӯштини таъзиёзот 6 дақиқа муқаррар гардидааст. баъд аз 3 дақиқаи вақти асосӣ паҳлавонон метавонанд муддати 30 сония
ана ҳамон як нафаси тозае бигиранд ва дубора ба майдон баргарданд. ва сонияҳо ҳам пушти сар мешаванд ва варзишгарон дубора бармегарданд ва сабқатро шурӯъ мекунанд. бори дигар меҳроб шарипов каме суръати гӯштинашро дигар кард ва як ҳолати хеле ҳам хатарнок барои меҳроб шарипов ва муборакшоҳ қурбонбеков бошад. як партофти дигар кард. ва пирӯзӣ насиби қурбонбеков муборакшоҳ мегардад. ҳамин тавр дӯстони азиз барои дуюмин медали биринҷиин вазни зери 70 кило ду паҳлавони дигар, яке намояндагӣ мекунад дастаи вилояти суғдро, дигаре дастаи шаҳри Душанберо. Яктаги сурх ба бар кардааст Маҳмадҷонов Муҳсинҷон ва ҳарифи ӯ Холов Саялӣ, паҳлавоне ки либосҳои кабуд ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ Маҳмадҷонов Муҳсинҷон барои ишғол намудани мавқеи сеюм сабқатро шурӯъ карданд. Ҳар ду паҳлавонон ҳам 30 сол ҳастанд, ҳар ду 24 сол доранд ва Муҳсинҷон Маҳмадҷонов дарҳол ба ҳуҷум мегузарад. ва довари марказ сабқатро боз медорад ва дубора ҳар ду даст ба даст мегарданд ва ду имтиёз дорад Муҳсинҷон Маҳмадҷонов дар ана ҳамон партофти аввале ки кард. довари марказ ду имтиёз бовгузорӣ кард. ва бори дигар ҳар ду хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд. андак бо қаду қомати баландтар Муҳсинҷон Маҳмадҷонов ворифаш гӯштин мегирад. бо як ҳолати
як зайл гӯштид мегиранд ҳарду паҳлавонон ва чаҳор бо гирифтани 4 имтиёз паҳлавони вилояти суғд муҳсинҷон маҳмадҷонов саф мебошад. боз як партофти дигар кард ки ин ҳам ду имтиёзи дигарро ба бор овард. ҳамин тавр 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ба паҳлавонон. ва мураббии муҳсинҷон маҳмадҷонов ва холов саялӣ шогирдони хешро дубора омода месозанд. ва бори дигар ҳарду паҳлавонон аз ҷой бармегарданд. ва сабқадро идома медиҳанд. холов саялӣ ва як бори дигар хост пои ҳарифро дорад, вале аз ин ҳолат истифода бурда муҳсинҷон муҳаммадҷонов гаштаю баргашта дасту гардани ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. ва ҳарду паҳлавонон хеле сайду кӯшиш мекунанд. ва як ҳолати хеле мушкил буд барои муҳсинҷон маҳмадҷонов, вале аз ин ҳолат худро дар ҳол баровард. ва ду имтиёзи дигар нишон медиҳад барои холов саялӣ довари марказ ва имтиёзҳо 6-4 аст. 6 бар нафи муҳсинҷон маҳмадҷонов паҳлавони суғдӣ. ва бори дигар холов хост ҳамон пойро бигирад ва аз камари ҳариф хеле мустаҳкам мегирад. як партофти дигар мекунад ва аз ин ҳолат худро берун месозад муҳсинҷон маҳмадҷонов. ва имтиёзҳо баробар мегарданд, 6-6 мегарданд. ва довари марказ дарҳо сабқадро
باز می‌دارد و دوباره اجازه برای گوشتین گرفتن می‌دهد و ثانیه‌های به شمار وقتی اساسی هم پشت سر می‌شوند و خالف سیالی باشد پای در پای واسطه کوشش می‌کند در تلاش است و 20 ثانیه اخیر وقتی اساسی هم مونده است و بعد از 20 ثانیه صاحب مدالی دومین مدالی برنجی این مسابقات یکی از این ورزشکاران می‌گردد. و همینطور وقت به پایان میرسد و پیروزی نصیب خالف سیالی میگردد و مدال برنجی این مسابقات را خالف سیالی نصیب خویش کرد. و دوستان عزیز همینطور پهلوانان زیر وزن 70 کیلو مرحله نهایی به میدان برآمدند و داوری درجه بین‌المللی فرخ رحمانوف این مسابقات را داوری خواهد کرد. مصطفی احمدوف پهلوانی که یکتگی یا اینکه لباس‌های سرخ به بر کرده است. مصطفی احمدوف و حریف کامران خالف هر دو نمایندگی میکنند شهر دوشنبه را که هر دو دست به دست بگردند و برای مدال طلایی این وزن زیر 70 کیلو سبقت را شروع کردند. مصطفی احمدوف کمی خود را فعال نشان میدهد و در برابر این کامران خالف نیز خود را قوی نشان میدهد. یکی 25 سال دارد کامران خالف و حریفش مصطفی احمدوف 21 سال دارد. و بار دیگر مصطفی احمدوف خواست پای حریف را بگیرد و به این امکان نمیدهد. کامران خالف و داوری مرکز سبقت را باز می‌دارند. بعد دوباره به هر دو پهلوانان اشاره میکنند تا اینکه گوشت این بگیرد. دستی حریف را محکم میگیرد مصطفی احمدوف و بار دیگر حریف را داشت و یک پرتافتی خیلی هم سر وقتی بود از جانب مصطفی احمدوف که این هم 4 امتیاز را به بار آورد. و یک امتیاز دیگر را نشان میدهد برای مصطفی احمدوف. داور مرکز فرخ رحمانوف و دوباره هر دو پهلوانان سبقت را شروع میکنند.
ва Мустафо Ахмедов бо имтиёзи 7-0 пешсаф аст. ва ҳарифаш бошад Комрон Холов ба ҷуз дифоъ кардан дигар мо чизеро пайхас намекунем дар ин сабқат. ҳамин тавр 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад. мураббии Мустафо Ахмедов ва Комрон Холов ҳарду маслиҳату тавсияҳо медиҳанд ба шогирдон, зеро ки ҳарду барои медали зарини ин мусобиқот, барои медали тиллои ин мусобиқот қуввоозмоӣ мекунанд. ва чӣ тавре ки дар боло гуфтем, ҳар як варзишгар, ҳар як мураббӣ ки ҳамроҳи шогирдаш дар мусобиқа меояд ё ин ки ба дилхоҳона ҳамон мусобиқаҳо сафарбар мегардад, ягона мақсад ин мақсади пирӯз омадан ва ғолибият ба даст овардан ва ана ҳамон медалро ба гардан овехтан аст. каме дасташ лад бардоштааст паҳлавони либоси кабуд дошта Комрон Холовро ва дубора ҳарду паҳлавонон бо ҳам меоянд ва сабқатро идома медиҳанд. ва имтиёзҳо 7-0 аст. ва бори дигар Мустафо Ахмедов бар муқобили ҳарифаш Комрон Холов бисёр як сабқати хуб нишон медиҳад ва ҳарифаш низ каме худро дифоъ мекунад. ҳарду паҳлавонон хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд. 1 дақиқаву 30 сонияи дигари вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. баъд аз ин мо яке аз ин варзишгаронро ғолиби ин вазн ва соҳиби ҳамон медали тиллои ин мусобиқот медонем. ҳамин тавр довари марказ ишора барои он мекунад ки гӯштин суръаташро каме тезтар кунанд паҳлавонон. ва Комрон Холовро мебояд дар ин сонияҳои башумор дигар мунтазир нашавад, гаштаю баргашта иҷрои усул кунад ва дар ҳаракат бошад.
як имтиёз нишон медиҳад довари марказ, вале фикр мекунам ин як имтиёз барои ба даст овардани медали тилло басандагӣ намекунад. ҳамин тавр вақти асосӣ пушти сар мешавад ва пирӯзӣ насиби Мустафо Ахмедов мегардад. хело ҳам руштини хуб гирифт, хело ҳам партофтҳои зебо ва партофтҳои саривақтӣ кард. табрику аҳсанаш мегӯем, медали тиллои ин мусобиқотро насиби хеш кард. ана ҳамон наворҳои сускардашуда ё ин ки наворҳои такрорие ки коргардон пешкаши мо карданд, ана ҳамон партофтҳои зебое ки аз ҷониби Мустафо Ахмедов буд, онро пирӯз гардонд. ҳарду паҳлавонон аввалайдон баромаданд ва сабқатро дар ҳоло шурӯъ карданд барои ба даст овардани аввалин медали биринҷии ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ оид ба намуди куштини тарзи озод. як сол дорад Масъуд Давронов, паҳлавони яктаги сурхдошта, намояндаи шаҳри Душанбе, ва ҳарифи ӯ Шуҳрат Раҷабов. ҳаждаҳ сол дорад ки ҳарду сабқатро шурӯъ карданд. довари марказ сабқатро боз медорад ва дубора иҷозат барои куштин гирифтанд ва ҳеҷ натиҷае дар ин сабқат мо пайхас намекунем ва намебинем. бори дигар Масъуд Давронов пои ҳарифро хеле мустаҳкам дошт, хеле мустаҳкам гирифт. ва ба ин Шуҳрат Раҷабов ва ин имкон намедиҳад. ва ду имтиёзро нишон медиҳад барои Масъуд Давронов, довари марказ. ва ин имтиёз боз пас гирифта мешавад. ва 2 дақиқаи вақти асосӣ ҳам пушти сар мешавад. ҳарду ин паҳлавонот на чандон бо суръати тез куштин мегиранд. як лаҳзаи хеле он хатарнок барои Шуҳрат Раҷабов буд. ва бори дигар камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Масъуд Давронов. ва бори дигар мехоҳад партофт кунад. ҳамин тавр 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад.
ва сонияҳо пушти сар мешаванд ва ҳарду паҳлавонон дубора ба гилеми марказӣ бармегарданд ва дар ҳол сабқадро шурӯъ мекунанд. Бо як имтиёз пешсаф аст Масъуд Давронов, паҳлавони яктаги сурх дошта. ва бори дигар Шӯҳрат Раҷабов каме фаъол мегардад. ва 2 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷом. ва ин паҳлавонон ҳарду гӯштӣ намегиранд. танҳо якдигарро тела медиҳанду халос. бори дигар Шӯҳрат Раҷабов дасти ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва ҳарду паҳлавонон хеле он хаста ба назар мерасанд. ва сонияҳои ба шумори вақти асосӣ боқӣ мондааст ва бо 2 имтиёз пешсаф мебошад Масъуд Давронов. ва бори дигар бо вуҷуди 2 имтиёз доштанаш Масъуд Давронов дар ҳаракат аст. ва ҳарифаш низ дигар ба сонияҳои ба шумори боқӣ мондаам аҳамияте намедиҳад. ва ҳаминтар вақтро кашола медиҳад Масъуд Давронов ва аввалин медали биринҷии ин мусобиқотро насиби хеш мекунад. табрику ҳасанаш мегӯяд Масъуд Давронов. аввалин медали ин мусобиқотро насиби хеш кард. ва 2 паҳлавони дигаре ки зери вазни 74 кило барои дуюмин медали биринҷии мусобиқотро ба даст оварданд. ҳарду барои татами мебароянд. яке бо пироҳани сурх Юнусҷон Юнусов намояндаи шаҳри Душанбе ва ҳарифи Мусо Эмомов паҳлавоне ки пироҳани кабуд ба бар кардааст. ҳарду паҳлавонон дарҳол сабқатро шурӯъ карданд. хело ҳам
авайн Елдоев Магомед Елдоев ва ҳарифаш Ашрафхон Марасан паҳлавоне ки пираҳани сурх ба бар кардааст. ҳарду марҳилаи ниҳоии вазни зери 74 кило ва ҳарду паҳлавонон як зал гӯштид мегиранд ва довари марказ дарҳол сабқадро шурӯъ кард. ва дубора ҳарду паҳлавонон даст ба даст мегарданд ва сабқадро идома медиҳанд. 25 сол дорад Ашрафхон Мадасан паҳлавоне ки пироҳани сурх ба бар кардааст ва ҳарифаш Елдоев Магомед паҳлавоне ки пираҳани кабуд ба бар кардааст. 24 сол дорад. ва бори дигар ҳарду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд ва як имтиёз нишон медиҳад довари марказ барои Елдоев Магомед. ва як ҳолати хатарнок барои Мадасан Ашрафхон ва инро ду имтиёз нишон дод довари марказ. бори дигар ҳарду паҳлавонон гаштаю баргашта дар иҷрои ана ҳамон усул ҳастанд ва як имтиёзи дигарро нишон медиҳад барои Елдоев Магомед. ва 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва имтиёзҳо 4-0 бар суди Елдоев Магомед аст. ва ҳарду паҳлавонон дубора бармегарданд. ва сабқадро идома медиҳанд. бо адои эҳтиром ҳарду сабқадро шурӯъ карданд. ва анамин садоҳои ҳаводорон ва мухлисон табби варзишгарро хело ҳам болида мегардонад. ва дубора ҳарду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд. дӯстони азиз ёдовар мешавем ки вазни зери 74 кило аст марҳилаи ниҳоӣ ин мусобиқот. ҳарду паҳлавонон Ашрафхонов Мадасан ва ҳарифаш Елдоев Магомед барои медали тиллои ин мусобиқот талош меварзанд, кӯшиш карда истодаанд. баъд аз
2 دقیقه دیگر آنها همون صاحبی همون مدالی طلا معلوم می‌گردد. کلامی از این پهلوانان مدال طلای این مسابقات را نصیب خویش می‌کند. آیلویف магомед گشته و برگشته در حرکت است. و اشرف خان مدرسه باشد تنها با دفاع کردن گوشتین میگیرد. 4-0 و داور مرکز سبقت را باز می‌دارد و دوباره اجازت برای گوشتین گرفتن می‌دهد. هر دو پهلوانان در حرکت هستند. ثانیه های با شمار وقتی اساسی هم پشت سر می شوند و هر دو این پهلوانان یک زیل گوشتین می گیرند و اولایف магомед باشد پیراهن کبود داشته وقت رو کشولا می دید. و این 20 ثانیه دیگر حتی یک ثانیه هم در گوشتین در دل خواهان همان ورزش یک ثانیه هم نقشی بزرگ دارد ولی باید گشته و برگشته حرکت کند و همین طور وقت با پایان میرسد و پیروزی نصیب اولایف магомед می شود. تبریک و احسانش میگویم. مدال طلای این مسابقات را نصیب خویش کرد و خیلی هم سبقت های جذاب و پرتافت های جذاب و دیدنی انجام داد و این مدال مسابقات را نصیب خویش کرد. تبریک و احسانش میگویم. برای تتم میبراید. و هر دو ورزشگر سبقت رو شروع کردند. 23 سال دارد سامانجان اکرامов پهلوانی که پیراهن سرخ به بر کرده است و حریفش محمدامین عبداللهیف پهلوانی پیراهن کبود. 20 سال دارد محمدامین عبداللهیف و با اندک و یک پرتافت را خواست به انجام رساند سامانجان اکرامов ولی به این اجازت نمیدهد. عبداللهیف محمدامین اجازت برای پرتافت کردن نمیدهد. یک پرتافتی دیگر را انجام رسانید که این را داوری مرکز 2 امتیاز به او گذاری کرد. با هر یک پرتافتی که به هر طرف تاب داده می شود از طرفی همان ورزشگر 2 امتیاز از طرف داوری مرکز نشان داده می شود. حساب 3-0 است. سامانجان اکرامov با 3 امتیاز
аз ҳарифаш пештар меистад. ҳарду паҳлавонон дастаҳои шаҳри душанберо намояндагӣ мекунанд. سامانجان اکراموف ҳамон дилбохтагони гӯштини Сомонҷон Икромов бо як садо баланд мекунанд, овоз мебаронанд. Сомон каме бо андак қаду-басти баландтар Сомонҷон Икромов бо ҳарифаш гӯштин мегирад. ва бори дигар Муҳаммадамин Абдуллоев паҳлавони пироҳани кабуддошта худро аз ҳариф дур мегирад. ва як ҳолати хатарнок барои Маҳмадамин Абдуллоев ва Сомонҷон Икромов бошад. пайваста дар талош аст, пайваста дар ҳуҷум аст. бори дигар хос аст пои ҳариф партофт кунад, вале 3 дақиқаи вақти асосиам пушти сар мешавад ва баъд аз чанд лаҳза ҳарду паҳлавонон барои гилеми марказӣ мегарданд. ҳамон паҳлавоне ки бо ҳисоби 3-0 Муҳаммадамин Абдуллоев ҳамин паҳлавони пироҳани кабуддоштаро мағлуб намуда истодааст. бори дигар ҳарду сабқатро шурӯъ карданд. ва каме дасташ лад бардошт Муҳаммадамин Абдуллоевро. ва каме интизор мешавем, каме бо духтур эҳтиёҷ дорад Муҳаммадамин Абдуллоев. ва ҳарифаш Икромов Сомонҷон бо гирифтани 3 имтиёз ана ҳамон лаҳзае ки дасташ лад бардошт Абдуллоев Муҳаммадаминро, ва ҳамин тавр Абдуллоев Муҳаммадамин бо
алат бардоштани дасташ нигоҳ накарда сабқатро идома медиҳад. бори дигар дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Сомонҷон Икромов. ҳар ду паҳлавонон барои ба даст овардани медали зарин, медали тиллои ин мусобиқот қуввозноӣ мекунанд ва гаштаю баргашта дар ҳаракат ҳастанд. бори дигар ҳар ду паҳлавонон бори дигар ба ҳам омаданд. ва як дақиқаву 30 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба итмоми ин сабқат. хело ҳам сабқати ҷазоб аст ва ҳар ду паҳлавонон пайваста дар ҳаракат ҳастанд, пайваста дар иҷрои усул ҳастанд ва баъд аз чанд лаҳза шоҳиди ҳамон медали зарин мегардем. бори дигар ҳар ду паҳлавонон даст ба гиребон гардиданд ва сонияҳои ба шумори вақти асосӣ ҳам пушти сар мешаванд ва ҳисоб 7-0 аст ва Сомонҷон Икромов ва 10 сонияи дигар боқӣ мондааст. то ба итмом расидани ин мусобиқот. ва фикр мекунам ин 9 сония дигар нақше намебозад барои ва ҳамин тавр 4 имтиёзи дигарро насиби хеш мекунад ва пирӯзӣ насиби Сомонҷон Икромов мегардад. аз лаҳза аз сонияҳои ҳамон аввал партофт мекард, дар ҳаракат буд ва медали тиллои ин мусобиқотро зери вазни 79 кило насиби хеш кард. табрику аҳсанаш мегӯем. пироҳани сурх ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ ҳалимзода Салимҷон бо пироҳани кабуд ба гилеми марказӣ баромадааст. ҳар ду паҳлавон бо адои эҳтиром
барои ба даст овардани медали тиллои мусобиқоти чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тарзи озод ҳар ду сабқадро оғоз намуданд. ва чаҳор имтиёзро довари марказ нишон медиҳад барои Салимҷон Ҳалимзода, паҳлавони 23 солаи дастаи Душанбе ва ҳарифи ӯ Абдубашир Бобохонов бо пироҳани сурх ба майдон баромадааст. ва бо гирифтани 8 имтиёз пешсаф мебошад Ҳалимзода Салимҷон ва або ҳарифи 19 солааш Абдубашир Бобохонов гӯштин мегирад ва ҳамин тавр пирӯзӣ насиби Ҳалимзода Салимҷон мегардад ва медали тиллои мусобиқотро насиби хеш кард. Ализода Муҳаммаҷон бо пироҳани сурх ва ҳарифи ӯ Одинаев Беҳрӯз, намояндаи шаҳри Душанбе бо намояндаи вилояти Суғд ҳар ду сабқадро шурӯъ хоҳанд кард. ва довари марказ дарҳол иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳар ду паҳлавон медиҳад. Муҳаммаҷон Ализода дарҳол ба ҳуҷум мегузарад бо каме ҳамон як имтиёзро довари марказ нишон медиҳад барои Муҳаммаҷон Ализода барои аз майдон берун шудани рақибаш ва бори дигар каме вазнаш зиёдтар аст, каме фарқ мекунад аз Одинаев Беҳрӯз. Муҳаммаҷон Ализодаро вале бо вуҷуди ин Одинаев Беҳрӯз гӯштин мегирад ва довари марказ як имтиёз нишон медиҳад барои паҳлавони вилояти Суғд. бори дигар ҳар ду даст ба даст мегарданд ва як зайл гӯштин мегиранд ва довари марказ сабқадро боз медорад ва дубора иҷозат барои гӯштин гирифтан медиҳад. ҳама талошҳо, ҳама ҳаракатҳо, ҳама он қувваву нерӯе доранд ҳар ду паҳлавон сарф мекунанд то ин ки медали тиллои ин мусобиқот яке аз ин варзишгаронро интизор аст.
чӣ тавре гуфтем қувваҳо баробар ҳастанд, ҳарду як зайл гӯштин мегиранд. бори дигар дасти арифро хеле мустаҳкам мегирад Беҳрӯз Одинаев, паҳлавони шаҳри Душанбе. ва бори дигар каме худро аз ҳариф дур мекунад Муҳаммаҷон Ализода, паҳлавоне ки пироҳани сурх ба бар кардааст ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои Одинаев Беҳрӯз ва ин партофт баръакс мубаддал мегардад ба 4 имтиёзе ки довари марказ нишон медиҳад барои Беҳрӯз Одинаев. хело ҳам партофти саревақтӣ буд, партофти олӣ буд. партофт дар асл аз ҷониби Муҳаммаҷон Ализода буд, вале дар зери анамон усули дигареро анҷом дод Одинаев Беҳрӯз. баъд аз 30 сонияе ки каме нафас мегиранд, каме ҳавои тоза мегиранд, ҳарду паҳлавонон ва бармегарданд барои татами. ва ҳамин тавр сонияҳо ҳам пушти сар мешаванд ва паҳлавонон бармегарданд бо адои эҳтиром сабқатро идома медиҳанд. ҳисоб 4-1 аст. бо 4 имтиёз пешсаф аст Беҳрӯз Одинаев. ва бори дигар 2 имтиёзи дигар нишон дод барои Муҳаммаҷон Ализода, довари марказ, ва ҳисоб 4-3 мешавад. ва як партофти дигар, ана як ҳолати хеле ҳам мушкил буд барои Беҳрӯз Одинаев, вале дарҳол ин ҳолатро пайхас кард ва аз ин ҳолат худро баровард. 2 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст барои итмоми ин мусобиқот. ва сабқат идома меёбад дӯстони азиз. қувваҳо баробар ҳастанд. 5-5 ва як партофти дигар буд ки ин ҳам баъд аз амри довари марказ буд ва танҳо ҳалномаро довари марказ ва доварони кунҷӣ мебаронанд. танҳо доварон ҳалномаи ин сабқатро мебаронанд. ва бори дигар ҳарду паҳлавонон ва каме суръати гӯштинашро метезонад Ализода Муҳаммаҷон ва 2 имтиёзи дигарро насиби хеш мегардад. ва Беҳрӯз Одинаев имтиёзҳое ки Муҳаммаҷон Ализода мегирад, Беҳрӯз Одинаевро ҳаводор месозад, маҷбур месозад то ин ки
суръати гӯштинашро дигар кунад. Ҳамин тавр ҳисоб 7-7 мешавад. 1 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба ана ҳамон соҳиби нишони тиллоии ин мусобиқот муайян гардиданд. як партофти дигар буд аз ҷониби Ализода Муҳаммаҷон ки ин ҳам имтиёзҳоро оҳиста-оҳиста ба боло мебарад. ҳисоби 9-7 мешавад. ва Беҳрӯз Одинаев каме хаста ба назар мерасад. بیست ثانیه‌ای وقتی اساسی اینطور 10 ثانیه دیگر و دیگر ҳаминтар вақти асоси пушти сар мешавад. ва пирӯзӣ насиби Муҳаммаҷон Ализода мегардад. хело ҳам заҳмат кашид, хело ҳам ҳаракат кард ва ин медалро ба даст овард. табрику аҳсанаш мегӯем дӯстони азиз. ана ҳамон наморҳои такрорӣ ин ки наморҳои сӯзкардашудае ки Ализода Муҳаммаҷон ҳарифашро ҳаво дод ва медали тиллои мусобиқотро насиби хеш кард. ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол барои татам мебароянд. зери вазни 97 кило яке пироҳани сурх ба бар кардааст. Мақсад Мансуров ва ҳарифи ӯ Раҳмон Маҳмадбеков, паҳлавоне ки пироҳани кабуд ба бар кардааст. намояндагӣ мекунад вилояти Суғдро Мақсад Мансуров ва Раҳмон Маҳмадбеков, намояндаи дастаи шаҳри Душанбе ки ҳарду дар ҳол сабқатро шурӯъ карданд ва барои медали тиллои ин мусобиқот қувва озмоӣ кунанд. бисту ду сол дорад Раҳмон Маҳмадбеков, паҳлавоне ки пироҳани кабуд ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ Мақсад Мансуров 29 сол дорад. ва ҳарду паҳлавонон як зайли гӯштин мегиранд ва сабқатро идома медиҳанд. бори дигар хеле мустаҳкам гирифтааст дасти ҳарифро Мақсад Мансуров ва довари марказ ду имтиёз нишон медиҳад барои Мансуров Мақсад, намояндаи вилояти Суғд. дубора
мақсад мансуров хеле мустаҳкам гирифтааст дасту пои ҳарифро аввале аз ҳариф дурӣ меҷӯяд раҳмон маҳмадбеков имтиёзҳо ҳисоб 2-0 аст. Вай! ду имтиёзи дигар нишон медиҳанд барои раҳмон маҳмадбеков. довари марказ ҳисоб баробар мегардад 2-2. ва ҳар ду паҳлавон гаштаю баргашта дар иҷрои усул ҳастанд ва як имтиёзи дигар нишон медиҳад барои раҳмон маҳмадбеков, паҳлавони пироҳани кабуд дошта. کمی خسته به نظر می رسد رحمان محمدبکov. و همینطور 3 دقیقه وقتی اساسی پشت سر می شود. و بعد از 30 ثانیه برمیگردیم به ادامه رقابت ها. کمی استادان با شاگردانشون مصلحت و توصیه ها میکنند و دوباره برمیگردند. حساب 3-2 است و 3 دقیقه وقتی اساسی باقی مانده است تا به انجام این مسابقه، معذرت با تا به انجام این سبقت. و یک پرتافت دیگر را خواست به انجام رساند مقصد منصورов، ولی به این امکان نداد رحمان محمدبekov. و یک امتیاز دیگر را نشان داد داور مرکز برای مقصد منصورов و حساب را 3-3 کرد. و خیلی مستحکم گرفته است و یک پرتافتی خیلی هم جذاب و سر وقتی بود از جانب رحمان محمدبekov که این هم چهار امتیاز ضروری را ضمن نمود و نشان داد داور مرکز برای رحمان محمدبekov. حساب 9-3 است. 2 دقیقه وقتی اساسی باقی مانده است. و در لحظه های اول، در ثانیه های اول کمی فعال به نظر می رسید مقصد منصورov، اولی رحمان محمدبekov آهسته آهسته فعال می گردد. وقت رو کشوله میدید رحمان محمدبekov و مقصد منصورov رو میباید
بار دیگر دستی حریف را خیلی مستحکم گرفته است انصراف مقصد. و ثانیه های با شمار وقت اساسی هم باقی ماندند. و بار دیگر است پای حریف خیلی مستحکم میگیرد رحمان محمدبеков و دو امتیاز دیگر نشان میدهد داور مرکز برای رحمان محمدبеков. و دوباره یک پرتافت دیگر را خواست به انجام رساند رحمان محمدبеков. و 10 ثانیه دیگر برای امتیاز با دست آوردن. و همینطور پیروزی نصیب پهلوانی شهر دوشنبه رحمان محمدبekov گردید. تبریک و احسنش میگویم. خیلی هم خوب درخشید با وجود اینه که خیلی سبقتی نه اونقدر با سرعت بود ولی پیروزی را با دست آورد. تبریک و احسنش میگویم. اکنون دوستان عزیز برمیگردیم با زیر وزن 125 کیلو مرحله نهایی این وزن و فیضزاده فیضی پهلوانی که همون پیراهن سرخ به بر کرده است و حریفش فرهاد انقلوف. هر دو پهلوانان خیلی هم پهلوانانی با تجربه هستند که امروز خیلی هم سبقت های جالب و دیدنی و پرتافت های زیبا کردند. و فیضزاده دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی جمهوری تاجیکستان با نام جهان پهلوان سید مومن رحیموف می باشد که امروز بسیار از ورزشکاران ما که دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی جمهوری تاجیکستان با نام سید مومن رحیموف هستند در اینجا شرکت ورزیدن و خیلی هم گوشتنی خوب گرفتن. و حالا فیضزاده با حریفش فرهاد انقلوف نماینده شهر دوشنبه هر دو سبقت رو شروع کردند و میبینیم که کدام کارها رو به سامان میرسانند. هر دو پهلوانان چی طوری گفتیم پهلوانانی با تجربه هستند. با آن همین قدر وزن خود نگاه نکرده خیلی با سرعت هر دو گوشتین میگیرند. و هر دو دست به دست میگردند. خیلی احتیاطکارانه هر دو پهلوان گوشتین میگیرد. هر دو پهلوانان نمایندگی میکنند شهر دوشنبه را. و یک پرتافتی که از جانب فرهاد انقلوف بود و بعد از امر داور بار دیگر هر دو پهلوانان
саду садоҳои мухлисон ва ҳаводорони гӯштин аст ки варзишгаронро боз қувваву нерӯи иловагӣ зам мекунад ва гӯштинашонро хеле ҳам хуб мекунанд вале як гӯштину як сабқати ҷолибу ҷазобу диданӣ нишон медиҳанд. як имтиёз нишон медиҳад овари марказ барои Фарҳод Анақулов ва пои ҳарифро хеле мустаҳкам гирифт Фарҳод Анақулов ва дарҳол Файзи Файззода ин ҳолатро бартараф кард ва дубора ҳарду даст ба даст гардиданд. ва бори дигар пои рақибро хеле ва як партофти хеле ҳам саривақтӣ аз ҷониби Фарҳод Анақулов буд ки ин имтиёзҳои Фарҳод Анақуловро ва 7 баровард. ҳисоб 7-0 аст. ва ҳамин тавр дӯстони азиз сабқат идома меёбад. анамо партофте ки Фарҳод Анақулов карда буд онро бо 2 имтиёз вогузорӣ карданд. Сараввал довари марказ 4 имтиёз нишон дод ва баъдан баъд аз каме таваққуф баъд аз ҳалномаи худи доварон он партофтро баҳогузорӣ карданд 2 имтиёз. ҳисоб 5-0 аст. 3 дақиқаи вақти асоси пушти сар шуд ва 3 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат ва муайян гардидани соҳиби анаҳамон медали тиллои ин вазни зери 125 кило ва ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ. дубора ҳар ду паҳлавонон ба майдон омарданд бо як адои эҳтиром сабқатро шурӯъ карданд. бори дигар Файзи Файззода каме бо суръат мегардад, каме гӯштинашро тағйир медиҳад ва ду дақиқаву 30 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. бори дигар хост пои ҳарифро дорад Файзи Файззода. як имтиёзи дигар барои ҳамин тавр пирӯзӣ насиби паҳлавони пироҳани кабулдошта Фарҳод Анақулов гардид. дӯстони азиз, табрику аҳсанаш мегӯем ва хело ҳам хуб дурахшид. ҳар ду паҳлавонон
паҳлавонони бо таҷриба ҳастанд. мо хело ҳам умедҳои калон ва умедҳои зиёде аз ҳарду ин паҳлавонон дорем ки дар оянда парчами кишварро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. табрику аҳсанаш мегӯем дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, дар ин ҷо мо гузориши мустақими худро аз рӯзи аввали чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини тарзиёзот ба анҷом мерасонем. бо шумо будам банда Меҳрубон Саидаҳмадов ки ин мусобиқотро бароятон шороӣ хоҳам кард. бо варзиш буданро фаромӯш накунед. то рӯзҳои дигари ин мусобиқот. хайр.